дастаи ҳосилот ва моҳир дар соли ҷорӣ ба лигаи якум роҳ ёфта. Дидори аввалини онҳо дар доираи ҷоми Тоҷикистон сурат гирифт. Ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор ҷараён гирифта, бар суди дастаи меҳмонон анҷом пазируфт. Аз дақиқаҳои аввали бозӣ дастаи ҳосилот бештар имкониятҳои рахна намудани дарвозаи меҳмононро созмон дод, вале то дақиқаи 30-юми бозӣ ин кӯшишҳо бенатиҷа анҷом ёфт. Дастаи меҳмонон баъди як ҳуҷуми созмондода дар дақиқаи 37-уми бозӣ тавонистанд ки ба кушодани ҳисоб даст ёфта, бо ҳисоби 1-0 ба пеш бароянд. Голи дастаи меҳмононро ҳамлавари дастаи моҳир Баҳровар Ҳалимов ба самар расонид. қисмати аввали дидор бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид ва дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи ҳосилот ҳамлаҳои худро дар хати ҳуҷум бештар намуд, ки аз ин ҳолат дастаи моҳир истифода намуда дар як контрҳуҷум ба задани голи навбатӣ шарафёб шуданд. Голи дастаи меҳмононро дар дақиқаи 49-уми бозӣ боз ҳам Баҳровар Ҳалимов вориди дарвозаи ҳосилот намуд. Дар дақиқаи 77-уми бозӣ бошад дастаи ҳосилот тавонист ки бо кӯшишҳои ҳамлавари даста Эмомалии Алиҷон ҳисоби бозиро тағйир дода ба қавле интригаро дар бозӣ барқарор созад. Баъди ин гол боз ҳам дастаи ҳосилот фишорро дар назди дарвозаи рақиб бештар намуд ва чандин ҳолатҳои хуби голзаниро аз даст дод. Дар як контрҳуҷуми дигар дастаи моҳир тавонист ки ба задани голи сеюм шарафёб шавад. Муаллифи голи мазкур Муродбек Юсупов буд, ки ӯ голи худро дар дақиқаи 88-уми бозӣ ба ҳадаф расонид. кӯшишҳои ҳамлавари дастаи моҳир Баҳровар Ҳалимов ба он оварда расонид ки ӯ дар дақиқаҳои изофанамудаи довари марказӣ ба задани голи сеюми худ шарафёб гардид ва бо ҳамин дастаи моҳир бо ҳисоби 4-1 ғолиб омада ба даври навбатии ҷоми Тоҷикистон роҳхат пайдо намуд. вохӯрии дастаҳои Исфараи шаҳри Исфара ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд дар марҳилаи пешакии ҷоми Тоҷикистон бо ғалабаи футболбозони дастаи Эсхата анҷом ёфт. Дар дақиқаи 9-уми дидор футболбози рақами 8 дастаи Эсхата Рустам Сабуров ҳисоби бозиро кушод. Абдурашид Мирхоликов бозингари рақами 12 тими Исфара дар дақиқаи 20-уми вохӯрӣ туби ҷавобиро ба дарвозаи меҳмонон зада ҳисобро баробар кард. Ба Фирдавс Мирамбеков бозингари рақами 6 тими Эсхата дар дақиқаи 34-уми дидор задани туби дуюми дастааш ба дарвозаи соҳибони майдон муяссар шуд. дар қисми дуюми дидор ба бозингарони дастаи Эсхата задани 3 туби дигар ба дарвозаи Исфара муяссар гардид. Ҷурабой Исоев дар дақиқаи 69-ум, Амирҷон Раҳимов дар дақиқаи 85-ум ва Дилшод Каримов дар дақиқаи 90-уми вохӯрӣ ба дарвозаи Исфара боз яктои гол заданд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 1-5 ба фоидаи бозингарони тими Эсхата ба анҷом расид. من امروز بازی با دسته اسفره یکم بازی برای جام تاجیکستان بود. بازی خیلی خوب گذشت، پرشدت گذشت. دسته اسفره یکی از دسته‌های بهترین چمپیوناتی لیگ یکم باشد. بازی ناز گذشت. ما غالب آمدیم، دوام جام تاجیکستان را راحت گرفتیم. کوشش میکنیم که جام تاجیکستان به دست آوریم.